افسانه‌های جالب، قصه‌های رنگین، دلیری و چالاکی قهرمان‌های افسانه‌ها در برنامه خواب شیرین برای بچه‌های عزیز و شیرین از رادیوی تاجیکستان. салом асалакони биби. ана боз вақти афсонахонӣ расид. имшаб ман ба шумо аз китоби афсонаҳои халқи тоҷик афсонаи зебои чор панди судманди мурғи зиракро мехонам. саёде домонду мурғакеро дошта гирифту ба мурғак гуфт: ман хеле заҳмат кашида туро дастгир кардам, аммо онче ки ту дорӣ кирои заҳмати ман намекунад. ту на хонише дорӣ ки ба қафас андозаму гӯшт карда ҳаловат барам, на гӯшти казоӣ дорӣ ки туро сар занаму пар канаму бирён карда мазза карда хӯрам. гӯшти туро хӯрам, даҳон мегӯяд ки омад, гулӯ мегӯяд ки даромад, шикам мегӯяд ки он чӣ буд ки поён нафаромад. мурғак гуфт: гапат дуруст, эй саёд. ман аз он мурғакони хушхон нестам. гӯшти ман ҳам барои ту қути лоямуд намешавад. аммо ман хурсандам ки метавонам пандҳое бигӯям ки тамоми умр ба ту суду манфиат хоҳанд овард. хай тезтар бигӯй пандҳоятро, фармуд саёд. мурғак гуфт: аввалан то набинӣ бовар макун. сониян мафтуни суханҳои пурмуҳоботу пурмуболиғае машав ки дар ҳаққат гӯянд. ду панди дигарро ба шарте мегӯям ки маро сар диҳӣ. чӣ бошад он ду панди ин мурғаки доно? саёд чунин фикр карду мурғакро сар дод. мурғак парида рафту болои девори ҳавлӣ нишаста гуфт: эй марди нодон, ту сахт хато кардӣ. чунин хаторо кас як умр ба худ намебахшад. ман чӣ хато кардам, эй мурғак, ки ту маро мазаммат мекунӣ? пурсид саёд. дар ин ҷиғилдони ман мисли тухми мурғ гавҳаре ҳаст. агар маро сар мезадӣ, соҳиби сарвати бисёр мешудӣ ки то охири умр сарф карда шоду хуррам зиндагӣ мекардӣ. аз шунидани ин гап аз даҳони саёд фарёди ҷонгудозе берун шуду аз ҳуш рафт. баъди чанд вақт ба ҳуш омада дид ки мурғак ҳанӯз дар сари девор нишастасту ба сӯи ӯ менигарад. ба ҳоли ман механдӣ, эй мурғак? гуфт саёд бо алам. бале, ба ҳоли ту механдам, гуфт мурғак. лекин пеш аз он ки аз ин хусус гап занам, мехоҳам панди сеюмро ба ту бигӯям. он чиро ки ба даст овардӣ, аз даст надеҳ. агар аз даст додӣ, ҳеҷ пушаймон нашав. он чӣ рафт, рафт. аз пушаймон ба ҷуз зараре ҳосил нест. саёд ин гапро шунида худро ба даст гирифту ба мурғак гуфт: хайр, акнун панди чоруматро бигӯву бирав ва дигар ба назарам нанамо. мурғак гуфт: калла ба инсон барои он лозим аст ки онро кор фармояд. чӣ фалокатҳое меояд ба сари касе ки каллаашро кор нафармуда коре мекунад. ту агар каллаатро кор мефармудӣ, мефаҳмидӣ ки дар ҷиғилдони мани майдаҳак гандум ба зӯр меғунҷаду тухм бар ин гавҳар чӣ хел ҷой мегирад. ана инро мефаҳмидиву меандешидӣ, дард кашида аз ҳуш намерафтӣ. саёд ин гапро шунида гуфт: мурғак, ту гуфтӣ ки ман сахт хато кардам. на, ман хато накарда будам, ки туро доштаму озод кардам.
лекин чорпанде ки аз ту шунидам ба ман як умр манфиат хоҳад овард. ана ҳамин буд афсонаи чорпанди судманди мурғи зирак. асалакони бибӣ, бар шумо хоби ширин хоҳонам. бо шумо будам бибии афсонагӯятон бароҳат боно. хоби хуш. афсонаҳои ҷолиб, қиссаҳои рангин, далериву чолокии қаҳрамонҳои афсонаҳо дар барномаи хоби ширин барои бачаҳои азизу ширин аз радиои Тоҷикистон. شیرین برام